Хойно, камтара, как шмо баақлши. Тупой будантуна ҳама мо медонем уже. Шумо мегин ки мо мебуроем ҳақиқатан гап мезанем, шумо мора террорист, экстремизм мебуроем. И одам дар тамоми сайтҳои интернетӣ як террориста дастгирӣ мекунад. Комментария менависа. И террорист остаткаи ИГИЛ запрещено дар Российской Федерации и дар Ҷумҳурии Тоҷикистон. Остаткаи Абубакр ал-Багдадии Криса запрещено дар Российской Федерации и дар Ҷумҳурии Тоҷикистон. Гуфтесай, мо миёем хоҳарои шумора, хоҳарои мову шумора, модарои пири мову шумора фалон мекунем. Чӣ хел мо и хоинора дига бовар кунем? ҳамватанони азиз, ман видеои иёра тамошо мекунам. Гапҳои иёра ман гӯш мекунам ҳар минути секунд. На самом деле ё террорист, экстремистам. Дар охири гапам гуфтанӣ ҳастам нами Крисаи Асадкае ки имрӯз намедонам дар гиҷо асти, дар Европа аст, дар Украина аст. Агар дар Украина боши, как Криса, ты сдохнешь. Чурбан. Ты как Криса, ранги иглисои запрещено дар Российской Федерации и дар Ҷумҳурии Тоҷикистон, кроме Европа, чхеле ки ранги Криса сдохли. Вот ты вонючий дерьмо. Анами Украина да. Агар дар Украина боши, анҷа ранги Криса сдохнешь. Бо мегумад, мо намурдем ки ты ҳаром Тоҷикистон мерай. Мо намурдем. Мо шерои нари тоҷик намурдем. Ту хоҳарои кира фалон мекунӣ? Ту модарои кира фалон мекунӣ? Мо миёем. Ранги Исоқу Фаюб марчи. Комментария нанавис. Чурбан. Комментария нанавис. Бибуро. Номери телефони ман WhatsApp. Занг бизан. Гап занем. Ёки эфир. Биё эфир мебурем, гап мезанем. Имена қатита чурбан. Криса. Хорошо? Шумо ранги Криса сдохните. Террористо запрещено дар Российской Федерации и дар Ҷумҳурии Тоҷикистон. Шумо террористо барои мора Крисаед. Ма именно творёша Криса. Пома дар қитиқат мемонам, чурбан. Зури ма, инами зури ма. Садҳо нафари туда мераса. Ҳаромо, террористо, американские дерьмо. Как Криса сдохнешь.